дар вилояти Каписо матни қоидаҳои муайян кардаи Толибон нашр шудааст, ки аз 16 банд иборат буда бисёри маҳдудиятҳо марбути занонанд, хабар дод шабакаи телеграми Спутник Афғонистон. аз ҷумла барои занон ороиши мӯи сар бо шеваҳои амрикоӣ ва фаронсавӣ мамнӯъ буда, рафтан ба меҳмонӣ, вуруд ба нақлиёт ва намоз бидуни ҳиҷоб манъ аст. дар сурати нақзи ин қоидаҳо намояндагони зан аз ҷумла падар, модар ва бародараш муҷозот хоҳад шуд. доштани телефон бо дастгоҳи наворбардорӣ барои бонувон мамнӯъ шуда, сабти фаҳш дар телефон барои ҳеҷ кас иҷозат нест. имомони масҷид муваззаф гардидаанд, ки моҳияти фармудаҳои Қуръону суннатро дар мавриди ҳиҷобу ҷиҳод ба мардум расонанд ва афродеро, ки намоз намехонанд, бояд рӯйхат кунанд. инчунин риштарошии мардон, додани тӯҳфа дар ҷашнҳо аз қабили тӯй, соли нав ва иди қурбон низ мамнӯъ гардидааст. дар феҳраст инчунин аз манъи тирпаронӣ дар тӯй зикршуда ғизои асосӣ дар ҷашнҳои арӯсӣ нону биринҷ муқаррар гардидааст. барои домод харидани тилло барои арӯс иҷозат буда, таъкид шудааст, ки андозаи маҳрро сокинони маҳаллӣ ва рӯҳониён муайян мекунанд. ҳукумат дар Афғонистонро созмони Толибон моҳи августи соли равон дар пасманзараи хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз ин кишвар ғасб карда эълон намуд, ки аморати исломӣ ташкил мекунад. нерӯҳои ҷабҳаи муқоимати миллии Афғонистон таҳти роҳбарии Аҳмади Масуд эълон карданд, ки мубориза барои як давлати исломии мӯътадил бо риояи мардумсолорӣ ва ҳуқуқи инсон аз ҷумла ҳуқуқи занонро идома хоҳанд дод.